Салом дӯстон, номи ман Некрӯз ва хуш омадед ба канали Нека. Имрӯзҳо ҳаёти худро беакс тасаввур карда наметавонем. Ман боварӣ дорам, ки дар хонаҳои ҳар яки мо шумо албомҳои пур аз сурат вуҷуд дорад, ки агар ба онҳо назар кунем, бидуни калима аз ҳаёти гузаштаи худ ёдовар мешавем. Яъне аксҳо барои ёдоварӣ лозиманд. Ва инак тамошобинони азиз, ман имрӯз ба шумо 5 аксеро ёдовар мешавам, ки якчанд сония пеш аз марг гирифта шудааст. Марҳамат, бо диққат тамошо кунед. Павел Кашин аз Санкт-Петербург. Ин ҷавон ошиқи паркур буд. Паркур ин яъне ҳаракатҳои ғайриоддӣ ва бартараф намудани монеаҳои дар пеш буда мебошад. Ҳамчун қоида албатта дар шароити шаҳрӣ гузаронида мешавад. Ин ҷавон аз ҳамин сабаб ба ҳалокат расид. ӯ ин машғулияти худро дар болои деворҳо ва бомҳои баланд ошёна ба анҷом медод. мутаассифона ва ин охирон акси ӯ аз баландии боми 16 ошёна мебошад. як рӯзноманигоре ки болои мости Янзи дар Хитойро аксбардорӣ мекард, то ногаҳон ин мардеро ки дар ҳолати афтидан аст сурат мегирад. мутаассифона ин ҳолатҳо кам ба назар намерасанд. дар асоси маълумоти расмӣ ҳар 2 дақиқа дар ин дунё шахсе ба худкушӣ даст мезанад. дар ин акс ки шумо мебинед ба навор гирифта шудааст дақиқаҳои охирини Ксухана, шавҳар ва падари 52-сола. ӯро ба зери пояс як марди гадо бо номи Найм Девис феъла медиҳад, ҳамоне ки камтар пештар бо ӯ баҳс карда будааст. баъдтар гунаҳгор дар додгоҳ гуфт, ки ӯ худро муҳофизат кардааст, мақсади ӯ куштан набуд. новобаста аз оне ки чизе буд набуд, дар охир акси мардеро ки марги худро менигарад боқӣ гузоштааст. як духтараки руси Ксения Игнатьеваи 17-сола дар баландии мости Санкт-Петербург селфи мегирад, албатта ки бо мақсади дар ҳайрат гузоштани дӯстони худ. аммо мутаассифона духтарак тавозуни худро гум карда як ноқили барқиро медорад. қувваи барқ ӯро такон дода ва ӯ аз баландии 10 метр ба замин меафтад, дар ҳамон ҷое ки полисҳо ҷасади ӯро меёбанд. ин акс лаҳзаҳои ҳаёти 2 коргари норвегӣ ки генератори барқиро таъмин мекарданд гирифта шудааст. аммо мутаассифона ҳангоми таъмир сӯхтор ба амал меояд, ки ба онҳо роҳи баргашт намегузорад. дар ин акс хуб дида мешавад, ки онҳо якдигарро оғӯш гирифтаанд. бечораҳо, шояд ин хайрухушии онҳо буд. ин ҷавононро яке 19 сол ва дигареро 21 сол буд. тамошобинони азиз, агар видео ба шумо махкур шуда бошад, дастгирӣ кунед, лайкотон қатъи подписываться кунед на канал ва бо шумо буд Некрӯз то видеоҳои оянда. хайр.